салому дуруди моро бипазиред тамоми тамошобиноне ки дар канали мо обуна ҳастед ё ин ки бори аввал аст ки канали моро тамошо мекунед. фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва шумо дар сомонаи YouTube канали Фирӯз FL қарор доред. ва имрӯз дӯстони азиз ман бениҳоят заҳмат кашидам ва кӯшиш кардам ки барои шумо як омӯзиши ройгон ва дар сатҳи олиро пешниҳод намоям ки ин омӯзишро шумо аз худ карда дар шахсияти худ тарбия карда метавонед ки зиндагии худро куллан иваз намоед. ва мавзӯе ки имрӯз дӯстони азиз барои шумо ман омода кардам ном дорад 9 қонуни асосии муваффақият барои зиндагии беҳтарин. ин мавзӯъ барои тамоми шахсиятҳое ки мехоҳанд даромади калон дошта бошанд, дар зиндагӣ хушбахт бошанд, зиндагии худ ва наздикони худро куллан иваз намоянд пешниҳод карда мешавад. ва агар шумо аз ҷумлаи шахсиятҳое бошед ки ана ҳамин ниятро дошта бошед, ҳатман шуморо ман пешниҳод менамоям ки ин омӯзишро, ин наворо то ба охир тамошо кунед ва ҳатман дар канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед. инак шурӯъ менамоем. қонуни аввале ки дӯстони азиз дар зиндагӣ бояд ки мо дар шахсияти худамон инкишоф диҳем, ин илм аст. яъне ҳар як шахсият бояд ки дар худаш зиёдтару зиёдтар, аз ҳамада дида зиёдтар илм омӯзад. ин бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз. бинед, агар ки шумо аҳамият дода бошед, дар ҳама соҳаҳои ҳаёт ҳастанд шахсиятҳое ки онҳо назар ба дигар одамон дида, назар ба дигар коргарон дида даромадашон зиёд аст. ин аз чӣ шаҳодат медиҳад? ин аз он шаҳодат медиҳад ки ин шахсиятҳо илми зиёдтар доранд. ин шахсиятҳо он чизҳоеро медонанд ки коргарони оддӣ ва коргарони табақаи поён дар ҳамин соҳа буда намедонанд. ва ҳамин хел як сухани бениҳоят хуби дигар ҳам ҳаст ки мегӯянд ки агар ки шумо хоҳед ки даромадатон зиёд шавад, шумо бояд ки ҳатман зиёдтар илм гиред. яъне чӣ қадаре ки шумо илм доред, чӣ қадаре ки шумо фаҳмиш доред, ана ҳамон қадар вобаста ба фаҳмишатон дар зиндагӣ даромад ба даст оварда метавонед. ва агар шумо хоҳед ки даромадатон зиёд шавад, ҳатман бояд ки мо шумо илмро зиёдтарак омӯзем. дуюм қонуне ки мо шумо бояд риоя намоем дӯстони азиз, ин маҳорат ва малакаи ҳар яки мо шумо аст. масалан, як мисоли оддӣ мебиёрам. агар мо шумо бозии футболро гирем, дар бозии футбол ҳастанд бениҳоят варзишгарони гуногун, лекин дар байни инҳо танҳо мо шумо бисёртар аҳамият медиҳем, бисёртар ба қавли лаҳҷавӣ гап занем, балешикӣ мегӯем, балечикӣ мекунем, ин одаморо дастгирӣ мекунем. ин ҳамон футболбозоне ҳастанд ки бениҳоят маҳорат ва малакаи баланд доранд. ва естественно вақте ки ин футболбозон маҳорати баланд доранд, малакаи баланд доранд, онҳо метавонанд ки бисёртар таваҷҷӯҳи мардумро ба худашон ҷалб кунанд. ва ҳамин хел ин шахсиятҳо ҳам даромади бениҳоят калон доранд ва брендҳои бузургро метавонанд ки инҳо реклама кунанд, даромади калон гиранд ва аз ана ҳамин масалан фаъолияти худашон масалан аз ҳамин варзиш, аз футбол даромади калон гиранд. ҳамин чиз дӯстони азиз дар ҳама соҳа барои мо шумо лозим мебиёяд. агар масалан шумо духтур бошед, агар ки инженер бошед, агар ки ситивик бошед, намедонам, агар ки сохтмончӣ бошед, кадом соҳае ба шумо кор мекунед намекунед, агар ки шумо ҳамин маҳорати худатона, яъне ҳамин профессионализми худатона баланд бардоред, шумо метавонед ки назар ба дигар шахсиятҳо ки бо шумо фаъолият менамоянд даромади зиёдтар дошта бошед. барои чӣ? барои он ки шахсоне ки маҳораташон баландтар аст, онҳо метавонанд мушкилиҳоеро, проблемаҳоеро дар ҳамин корхонаҳо ҳаллу фасл намоянд ки дигар коргарон карда наметавонанд.
ва аз ҳамин сабаб онҳо албатта ки даромадашон чи аст зиёдтар аст. ва як сухани бениҳоят олии дигарро мехоҳам барои шумо гап занам. сифат ва шумораи натиҷаи кори шумо аз маҳорати волои шумо вобастагии калон дорад. дӯстони азиз, яъне агар шумо хоҳед ки результати калонда бубурӯед дар кадом соҳае ки набошад, шумо бояд ки профессионализмтон дар сатҳи баланд бошад. давом медиҳем ва мегузарем ба бахши сеюм. бахши сеюми барномаи мо дӯстони азиз, яъне қонуни сеюме ки мо шумо бояд риоя намоем, ин васеъ кардани доираи шиносони мову шумо аст. мегӯянд ки имкониятҳои бузург ба шумо танҳо тавассути шахсони бузург пешниҳод карда мешавад. ва барое ки ин шахсиятҳои бузурга мо дар зиндагӣ ёбем, дарёфт намоем, мо шуморо мебояд ки ҳама вақт доираи шиносони худро, яъне дӯстону наздикони худро зиёдтарак васеъ кунем. яъне бисёртар шахсияте бошем ки общительни бошем, бо мардум суҳбат намоем, роҳи дурусти ҳалли баъзе масъалаҳоро ёфта тавонем ва бисёртар шахсиятҳое бошем ки дар ҳама ҳолат ба ана ҳамин ёру наздику дӯстону шиносонамон дасти кӯмак дароз карда тавонем. дар ҳамин ҳолат вақте ки мо шахсияте мешавем ки ба худамон ҷалб карда метавонем дӯсту рафиқу шиносони зиёдтарро, мо метавонем ки куллан имкониятҳои бузурга дар зиндагии худамон ба шахсияти худамон ҷалб намоем. ин бениҳоят муҳим аст. боз ҳамин хеле як сухани дигарам ҳаст ки мегӯянд ки аз он ки шумо пули калон доред, аз инда муҳимтар аст оне ки шумо связои калон доред. яъне связ гуфтани гап ҳамон шахсиятҳое ки метавонанд ки бо як занги телефонӣ тамоми масъалаҳои шуморо, тамоми проблемаҳои шуморо ҳал кунанд. ва ин бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз. ин қонунро риоя кардан барои дар зиндагӣ муваффақ хушбахт будан. ва қисмати чоруме ки мо дар инҷа куш кардем, ин пул аст. барои чӣ? пул ба мо имконияти озоди интихоб карданро медиҳад дӯстони азиз. агар ки мо дар зиндагӣ шахсияте бошем ки даромади кофӣ дошта бошем, пули хуб ба даст биёрем, мо метавонем ки озод интихоб кунем ки ба кадом супермаркет равем. мо метавонем озод интихоб кунем ки ба кадом ресторан, ба кадом меҳмонхона, ба кадом давлат сафар намоем. яъне интихоби мо озод аст. он чизе ки мо мехоҳем, ана ҳамонро мо метавонем ки барои шахсияти худамон пазвалият намоем. лекин агар ки мо пули кофӣ надошта бошем, мо интихоби озод надорем. мо метавонем танҳо он чизҳоеро барои худамон пазвалият намоем ки киссаи мо ана ҳамин чизро пазвалият мекунад. барои ҳамин муҳим аст ки даромади худамонро зиёдтар кунем ва пули калон ба даст оварданро омӯзем. агар шумо аҳамият дода бошед, бисёре аз одамон мегӯянд ки хушбахтӣ дар пул нест. ман барои шумо мехоҳам гап занам ки шояд ки шумо дуруст гӯед, шояд ки хушбахтӣ дар пул набошад, аммо пул метавонад проблемаҳоеро ҳал намояд ки ин проблемаҳо метавонистанд ки ба одам бадбахтиро биёранд. боз як бор дигар мегӯям, хушбахтӣ дар пул нест, аммо пул метавонад проблемаҳоеро аз зиндагии шумо дур созад ки ин проблемаҳо метавонистанд ки ба шумо бадбахтиро биёранд. барои ҳамин шахсиятҳое бошед ки пулро дӯст доред. як фарқияти байни фикронии мардуми камбағал ва фикронии мардуми сарватмандро дар ҳамин ҷо мехоҳам барои шумо гӯям. мардуми камбағал бениҳоят пулро зиёд дӯст намедоранд. онҳо ҳангоме ки пул дар дасташон афтид, даравака кӯшиш мекунанд ки ҳамин пулро тез аз даст диҳанд, яъне тез сарфа кунанд, расход кунанд ки ҳамин пул дар дасташон набисад. аммо шахсони сарватманд пулро бениҳоят дӯст медоранд. онҳо пулро қабул мекунанд ва пулро тавре истифода мебаранд ки идора ва зиёд карда мешавад.